Ассалому алайкум, тамошобинони азизу арҷманд, он нафароне ки вақти қимати худро дариғ надошта рӯбарӯи канали ютуб канали Пайки Суғд нишастанд ва моро тамошо доранд. Азизони дилдида, бо умеду орзуи хонаободӣ, хотирҷамъии ҳамаи шумоёни азиз мо барномаи навбатии як пиёла чойро оғоз менамоем. Хуб, як пиёла чой гуфтему, кани чой гуфта аз он тараф кунҷково бошанд, ман гуфтани ҳастам ки болои дастурхон бо ҳозир меҷӯшад оварда мемонем. Азизон, рости гап, бисёр хурсандам аз он ки нафарони зиёде зери ана ҳамон наворҳои мо, латифаҳои мо хеле хеле комментҳо навистанд, яъне ки фикру мулоҳизоти хешро навистанд. Ман бениҳоят хурсандам аз он ки шумоёни азиз моро тамошо доред ва фикру мулоҳизаи худро иброз медоред. Танҳо ногуфта намонем ки, азизони дилу дида, он нафароне ки комментҳои чӣ аз таҳти дил менависанд, ба онҳо мо раҳматҳои калон мегӯем, миннатдор ҳастем мегӯем ва бо умеду орзуи оне ки ҳамеша табъи шумо хушу гуворо бошад, барномаи як пиёла чойро оғоз менамоем. Аҷоиб замон аст, дӯстон. Рости гап, дар ана ҳамин хел ҷойҳои манзараҳои бисёр зебо нишаста, рости як воқеаи аҷоиб ёдам расид. Чойхона ана михе кат ду нафар мӯйсафедо шитиян, ҳамунҷо ба суҳбат кара равон. Мулло Сабур, ба ҳамин замонанги ҷавоноя намефаҳмам ман. Гуфтам унам вайшам лабба чӣ ба муллоқиёст? Ҳамин як дон сигарети 6 кас кашида тавба карам, расо сахт дия. Як пачкаги харад неми. Гӯям бо ваёям нагӯ, ҳамун як дона мекаша 6 касу бо шарм надошта ханда карим шадам тукира тавба карам. Ҳайрон мешавам ман ҳамин. Як рафиқи ман рости баъди хатми донишгоҳ дипломи сурх гирифт ва ман фаҳмидам ки рӯзи дипломи сурха гирифтанаш рӯи ректор бо ғуронда бо ректора ҳақорат кардааст. Сани ман гуфтам, як фаҳмам чи чува дипломи сурх гирифти ошною ҳама хурсанд мешад, ту рӯи ректор бо ғуронда бо ҳақорат кардӣ? Гуфтам онам ошно 6 сол хондаму дипломи женский дод ман ба. Дӯстони азиз, ман рости гап дар бораи холаҳои азиз, пиразанҳо, бибиҳо як чӣ гуфтанӣ ҳастам ки хай сину солат ки акун 80 85 бар рафт, акун аз туи қадар ҳама чиза талаб карда намешавад. Як ду нафар занҳо нишаста, якташон рафтаравон, инаш ба нигоҳ кара, хоҳа номи ман чизе буд? Вай тарафшонагиам надонам номи ту, номи ман чизе буд? Манам ту пурсосиям. Гуфтам онам якдамист ягон кас биёд ман номи худама пурсам, ту дугони ҳавай мешӣ. Одам бекор монад агар ҳар хел гап мезанад. Як мардак шиштаравон бегаҳи рӯзи занаш ба зана ман мурдам, онам гиря мекунӣ ту? Гуфтам онад агар занакшам девона мешумо ихел нагӯед, ҳа гиря мекунам де. Мардакам якта гиря кун бена, гӯяд занакшам мури чи аввал гуфтааст. Оба. Пештар вақте ки мо мактаби миёна мехондем, муаллими меҳнат ҳамин хеле як одам буд, на? Вақте ки мо мерафтем як хона барои парранда месохтем, ягон стулча месохтем, як мештагӣ. Якта ҳамин хел муаллим дарси меҳнат ба даромада, бачаҳо гӯш кун то Аҳмад, ҳамин дастата розеткаба нахал, фаҳмидими ҳама? Гуфтам она бачачиам, бача майда кувай. Муаллим, як савол. Ҳа, зегам. Ин даста ҳамин қиз зӯр заня намедарод ку розеткаба. Гуфтам она калла, дута меха қабдам онда дар мумкин ку охир. Накутон ин кора. Ҳамат буро анҷа. Як мӯйсафед акун лави дарё баштим, мавзӯи дарёбам гап назанем намешавад. Як мӯйсафед Лави ҳамин дарё ба як бозорчи моҳифурӯшӣ будааст, ҳамунҷо омадияну секи моҳиҳои нигоҳ кунед, моҳӣ мегирам гуфта. Нигоҳ кунам, ки як моҳӣ ҳамин хел қат шудагӣ, шах шудагӣ да. Баъд гуфтиям, ки бачам, ин вайми номаш навми моҳиҳо? Моҳиҳо напанав, бобо, ҳозир қапидагӣ набошад, охи нав гуфтоз, ин ихе қат шуда, шах шудагӣ, инаш чӣ хе? Гуфт, ина бобо, поворот ба қапидагӣ гуфта. Мегӯянд, ки дӯстони азизу арҷманд, ҳамин орӣ панҷта чашм доштааст, панҷта. Дуташ барои дарёфти ҳамин гулу пул, сети дигаш медонед барои чӣ? Хонаша ёфта омадан. Ба сони ҳамон ориҳои нарина кор намекардааст, ориҳои модина баҳои ҳамин хӯрду хӯрокшон ёфта меомадиянд. Ҳамин хел ой карашта мегӯям, ки ин замона чӣ хел шуд, баъзи мардакҳо худи ҳамин ори бо ин шуда монда. Зану шавҳар хона ба нишаста суҳбат кардодияну мардак гуфтааст, ман ҳамин рӯз як ошноам гуфта, шикор баравам гуфтодиям. Гуфта монад занак, басако ошно ки рафтам, як бор манам равам, чи шумо шикор гуфта куҷо мерид? Хуллас, милтиқа гирифтиям, рафтиям кӯҳ ба ду нафар. Ту мана ин сангар ба ис, занак, ҳам ту оҳу гузарад, мепаронӣ. Оҳуя медонӣ? Ҳама медонам, чо намедонистем? Ҳаминҷа ист, ман вай тарафа мерафта. Мардак вай тараф рафтаги. Хулласи гап, овози тир мебарояду занак дод гуфтааст, биёед, биёед, ман парондам оҳуям. Мардак аким куҷои кӯҳ давида омада, нигоҳ кунад, ки ҳамон хари иҷораба гирифта буд, яна маҳалла ҳавая парондааст. Ҳама занҳо аку зиқ нашаветону мегӯянд, ки як задани оҳангару 100 задани сӯзангар. Аку сӯзангар ки, оҳангар ки, худатон ёфта гирифтем. Я мӯйсафед секин аста дасти кампира хабда, як биё, аку бозори панҷшанбе равем, як мумкини охир бозорравиҳо мо бошад ҳардамоя гуфта, секин автобус бишта панҷшанбе бирафтям. Панҷшанбе рафтам, баъд кампир деку, ваям одамам ором намешинад ку. Чол, лаббай, ҳамин як ин бозори моҳи кити гузашта биравем гуфтям. Секин моҳи кити бозораш гузашта рафта, нигоҳ кунам, ки ҳолаки моҳифурӯш пешаш ба моҳиҳоя мондагию савдо дорад. Мӯйсафедам нигоҳ кара, бачам, ин моҳиҳо свежий ми, навми? Гуфтиям, а напа нав, бобо, напа нав. Ой, умуман намеҷумад ин моҳиҳо ту? Гуфтам, ин моҳи напа нав, бобоҷон, ина нава как мо қапидагӣ ҳамтуми якта ӯ ана вай четангиши ман ба течи гуфтиям. Вай моҳиам акун ҷудо моҳи ҳолаги бо ин калон будааст. Майлаш, бобо, мана гирид. Чанд пул ин моҳи? Ҳа, килош фалон қадар. Ҳа, фалон қадар метими? Аку, бобоҷон, бозор савдо кушод, майлаш, ман шумо метиям. Хулоси гап, моҳия гирифтиям. Гапе ку кампир ба даромада, ҳамунҷо ба даромада, дасти холӣ наравам гуфта, хай моҳия гирифтиям. Моҳӣ бо ҷумида мешудааст, не кам кам сазан будааст. Сазана медонтон ку, вай сазана илтимос кунидам, намурад. Вай ҳамун қапидагитон кунӣ то пага вақти вая мегардад да. Хона ба овардиям. Хулоси гап, чолу кампир аку дига ҳички не, бачаҳо ҳама хонабадар. Сони ҳамту моҳия ҳолаги ҳавзчашомо сартиям, моҳиям мехе гаштааст айсу баису. Ана чол хурсанд ҳамин ки моҳи зинда кун, вай куштан ба дилашон намешад ку. Хай, як рӯз акун сину сол рафтагӣ, акун рости гап, гӯшҳоям маззаш не. Хулоси гап, як рӯз моҳия ҳамту қапидин, аку чикор кунам майна, секин аку калаша гирам ди гуфта, секин корда гирифта, моҳия ҳамту пеши боли тахтача монанд, ки моҳӣ тоба кунам, худо, як гап ба бурзар омдааст: мана накуш, ман орзута иҷро мекунам. Мӯйсафедам секин гирифта, бо тозакуниёба даромада, калаша гирифтиян, моҳиям ҳо тамом ҷонаш буромдагӣ. Хулоси гап, ин латифаи ҷои механдӣ, ки куҷо багӯед, моҳӣ ҳамин қи илтимос кард, илтимос кард, мӯйсафед гӯшашон кар будааст. Ҳам ба ҳаракат кунем, ки ҳамин ҳаёт ба чӣ гӯям, як шансе ки метиҳад, ҳамона аз даст натиҳ. Ман бисёриҳо ба ҳайрон мешавам, имрӯзҳо дар Русия, дар умуман дигар давлатҳо кор мекунанд, фаъолият доранд. Ва як чизи дигарро гуфтанӣ ҳастам, ки мо ҳамин қадар сину сол калон шуда бошадам, афсонаҳо бовар мекунем. Ди афсонаҳо, масалан, гирем, як нафара пурсидам, ки шумо агар моҳии тиллогӣ қапид, орзутонро иҷро кунад, шумо чӣ орзу мегуфтед? Гуфтам, онам дараб хона мегуфтам, мошин мегуфтам, ин мегуфтам, вай мегуфтам. Албатта, хуб, ин нағзу, лекин меҳнати худатон ба намеарзидааст, бовар кунед. Мана ҳамин лабои дарё нигоҳ кунед, лабои дарё мана. Мардум меҳнат накунад, агар ҳамин хел обод мешаванд, рафиқо. Хай, идома медиҳем барномаи як пиёла чой. Дӯстони азиз, боз як воқеаи дигар. Ростӣ, хонаи гунҷишкам ҳатто вайрон нашавад, мегӯем, орзуи мо ҳамин аст. Вале як зану шавҳар ҷудо шудиянд, қисмат ҳамин будааст. Хай, бисёриҳо мегӯянд, ки имрӯзҳо мана ҳамин хонадор мешаванд ку ҷавоно, баъд аз 5 моҳ мебинӣ, ки якдам ба ҷудо. Ҳа, чӣ гӯед? Ситора мо тӯри наомад. Ҳамун ситора вақташана тӯри оварда, сони тӯй кунтон зӯр мешуд. Хулоси гап, як зану шавҳар ҷудо шудиянд. Аз байн бисёр вақтҳо мегузарад, бисёр вақт мегузараду шавҳар хай акнун ҳозир кор не, бечора танг шуда, мағози гастроном як банка помидор дузидааст. Даст ба фуромадааст, бо аку накараги ва қин ку даст ба фуромадааст. Хулоси гап, занаш аз ким кадом қишлоқаш хабар ёфтааст, ки рӯзи чоршанбе суди шавҳараш. Хурсанд шудааст ин занак, тоба кардам, кора бинед, ҳамиқа дилашана сиёҳӣ. Хулоси гап, хестааст, якинак омада толори суд ба даромада, ҳо қафо ба шидааст. Хезет, суд омад, ҳама дам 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 хестагӣ. Судяям гуфтааст, ки рафиқ, хай акун номаша акун Тоҷиддин гӯем. Тоҷиддин, чанд банка дузидид? Як банка дузидам. Чандта помидораш буд дохилаш? Ба 7та. Ин хел бошад, шумо 7 моҳ ба ҳабс мешид. Гуфтам, онадагар занаш қафо нашидӣ ку? Дурусттар бентон чи банки нахӯдам дузидагӣ ва. Хуб, дӯстони азиз, қабулгоҳи беморхона як зан фарзандашро овардааст, фарзандаш сӯхтагӣ. Духтурам дарав бачаяка хобонда. Хай, гап зан, чӣ шуд? Гуфтам, бачаям сӯхтагӣ ку. Это ошноам кати гаражи дадома канистр бензин гирим гуфтем. Хоб, сони канистранда бензинаш чақадар бошад гуфта, торик буд унҷа, гӯргит зада дидем, гуфтааст. Духтурам дарав доруҳо кара, баъдан камтар ханда кара. Хай, дидӣ тамоми чақадар бензин буд? Гуфта манат модараш чӣ гуфтааст? Тамоми маҳалла дид вай бензина, тамоми маҳалла дид. Ина ки гуфт гаражи дадош падаро гуфта. Оба. Хуб, тамошобинони азизу арҷманд, ба шумо писанд омад? Пас барномаи имрӯзаро ман ҳусни хотима бахшида, ба ҳамаи шумоёни азиз гуфтанӣ ҳастам, ки ханда кунед, зеро ханда занги дили инсонро мешояду умрро дароз мекунад. Биёед механдему зиндагӣ мекунем.